ҳамаи хушҳои зиндагиро таманно дорам. Хотелось бы пожелать, чтобы войн больше не было. ҳамаи ҳимоятгарони ватанро, ҳамаи афсаронро ба ин рӯзе ки ҷашни онҳо аст, ба ин рӯзе ки онҳо дар ҳимояи марзубум, дар ҳимояи ватан модар, хизмати ватан модар як саҳми беандозаи худро гузоштанд, ба ин рӯзи ҷашнашон муборакбод гуфта ба онҳо камари ҳиммат ва дар ҳимояи марзубуми кишвари азизи хеш як бурдборӣ ва комёбиҳои зиёдро ба онҳо хоҳонам. тоҷикистон дар таҷлили яке аз ҷашнҳои бузург қарор дорад, яъне рӯзи артиши миллӣ ва имсол 27-солагии артиши миллиро ҷашн мегирем. Воқеан ин ҷашне аст ки артиши миллии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазъияти муташанниж бунёд ёфт ва имрӯз ба яке артишҳои пурқувваттарин маҳсуб меёбад. кулли мардуми Тоҷикистонро ба ин рӯзи ҷашн, яъне рӯзи қувваҳои мусаллаҳ табрик мегӯям. Что вы знаете об этом празднике? ин рӯз яъне рӯзи барои ҳимоятгарони ватан, афсарон ин рӯз таъзим карда шудааст ва аз сабаби оне ки онҳо бисёр дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ хизмат мекунанд, хизмати ватан модар мекунанд, бинобар ин барои онҳо як ҷашни махсусеро кардан, ташкил намуданд, то ин ки онҳо рӯзи худро дошта бошанд ва дар ин рӯз онҳо каме ҳам бошад аз ин душвориҳо озодтар бошанд. ин ҷашни мо нест, ин ҷашни нафароне аст ки хизмати ҳарбиро, қарзи ватанро адо карданд ва ман то ба ҳол ба хизмати ҳарбӣ нарафтам, ҳоло донишҷӯ ҳастам. баъди хатми донишгоҳ ҳатман қарзи ватанро иҷро хоҳем кард. А если они служили в армии, вот вы же дарите своим одноклассникам, однокурсникам подарки на 23 февраля? Ну, это уже спокон веков идет, привычка такая. А что вы подарите мужчине на 23 февраля? Я пока не задумывалась об этом, но я думаю, путь к сердцу мужчины лежит через желудок. Вот. И лучше их отвезти в ресторан и хорошо накормить.